Салом алейкум дӯстони азиз, саҳар қади хистам борон вай як кофе кардам, бояд бурам срочно кор дорам, як гала тифал сухтаи тифал харидам дар кор, главный кор ана баъд иқа харид кардам, нишон дидам то чӣ харидам акнун яна мудриксона харидам, не хеле во бача خیلی بود داشته باشه نمیدونم یکم بار من خیلی ریزونه خردم در پولکا دیگه خیلیش نبود در اشان امیره گرفتم وقتی من ویدیو کنم باید یکم که زنگ زنم خلاصه بعد چیزایی که من الفابلیک خریدم پدرکم نکردیم برای ریکلاما که گویی که پدرکت کردم به خاصیت تعریف داری خودم زکاس کردم باید چی دیگه زکاس کرده بودم بعد واشته شرخشونم خواهرم اکای خواهرم زکاس کردم اون چطور نیاورده قلم زکاس کردم من الفابلیک یا نمود قلم زکاس کرده بودم دخترها و یک طرفی شوتچکا داشت نکی قلم من دفعه نیفتم анака нигоҳ кунед қалами заказ кардагӣ ма чӣ хелай дар цвета да вақте ки вибр мекунӣ дига хелай вақте ки фокус шав вақте короче мебиёяд дигаахе рӯшани баъд дане ки қаламош зура нохунои мара мегин нохунам туза кардагӣ нест хай короче ина хеле қалам беҳад маъқул шуд ана и доштум и давно тамом шуда бо заказ кардам ҳами тоник бушам хушрой ай и мерехтаи вайдод инчика арфоша намедонам ҳамаш мада ба скидка чим хеле купон мупоно ҳами се чиз мада 92 сум ё 93 сум ғалтид ки худаш я ҳами инами тональни чимчанд сумай худаш я тональниш ака и тональни ам бигем невоз мегумтон чияи многофункциональный вой дод мегирем ихемонум башмуради чонтим ина многофункциональный биби крем короче изурай ман зимистон пимистон шава ба ма ягон крем мекунам да цветшам ам по цвети диге чизи худам цвет кожаи худам тёмный хулоса короче купон мупон қади ҳами чизо 93 сомон ма ҳайрон шудам анами крема ма дидам худаш 90 сомон буд 70 сомон буд не ки бо чикати думашче адамо хелео қати скидкаҳо қати купонҳо қати одамое ки алфабелик кор мекунанд арзон мегирифтиянд се чиз худаш як қаламаш 30 чанд сум буд арзон ғалтидагма не кремшам қимат буд не ки ма дози ҳами се чиз ҳисоб кунем ки 30 сомони ғалтидагиай ҳар се ҳами ё 92 ё 93 сум шид наомақл шади нагзарондум додумшона барои чӣ гуфтестам духтаро ина одамое ки мегӯянд ки алфабелик фоида нест чӣ хел фоида нест ина худтон зато чизои арзон мегире оз якма нафтестам ки краска хне одамои краска намекардагӣ не ки намехали чизако барои уход за лицом гуфти урусо даркорай ку ҳамаш алфабелик мисол вая хело мегӯянд ки фаберлик вая качестваш безеба еда москва чӣ мешава меброранша туда-сюда ман иқа нигоҳ кардам ними борои ҳамиёда чӣ мебуромадаем да мегумтона чех словакия буд куҷо буд бохо специально хондум да ки изготовителеш куҷоҳай короче ваиш да коробкаи чизе буда Чехословакия короче я шаҳри дига буд барои ҳамин подписчикои азиз одамое ки мегӯянд ки алфабелик фоида нест ҳичи бояд як гала пул расход кунӣ ина инқадар чиза арзон мегирӣ чӣ хел фоида неста худаш уже аллакай ҳамида фоида мемонад то
все равно шмуда ҳамо гуфти одамое ки ҳама блогероже гуфтагиана меасобун айна любой чи дар куретунаку ҳамон чизош ячи не я чизаш мак фабрикам ха таъриф намекунам ки зури видеои дигам дама мегум ки май фабрик чи заказ кардагим омадагиам даже истифода будаги нестам ха дар вана мондаги барои ки сифатш беҳад безеб буд вая ма хиёл мекунам ки ҳар як чизшона дар ҳар давлат мумкин мебуроранда специалистон масалан крема дар ягон Франсия духира дар ягон Франсия бо ягон чизе ки либосшувиву дигар давлатода истеҳсол мекунанд лекин аммо главнишон Москва дар фабрик хулосе шумо все равно фоида мекунем агар дар фабрик кор кунем барои худтон чиз мехарем фоида мекунем бо аҳамият додум дар комментариҳо менависем ки апай хосият фабрик бояд бор хари короче як гала зарарай чихе бор у қадар бояд нахари кунамҷа ма просто ҳайрон мешавам одамое ки реклама мехаранд ку ҳама одамои реклама мехаранд ҳаваё бояд худшон дар бораи фабрик нақл кунанд ки мақсад дар аввали реклама мони одамо бифаҳманд ки чӣ хелай кори фабрик мо нақл мекунем одамо бовар намекунанд мегӯянд эй рекламае баъд охирон видеомда як фабрика тавсия дода будум тона вай фабрик духтаро медонед чия Мадина буд номаш номероша хай бо инамҷада мемонам бисёри бад навистен чанд касе ки новичок рафта сразу одам додаишона духтаро гуфтанд раҳмат апай хосият мо дар дигар ҷоам будем кор мекардем одам намедоданд мо не ки ина хешта бор мо нагуфтем қатъиян Мадина кор кардестиян сразу баъди рекламаи шумо рафтан дусе одамӣ уже додиян ай такшон коршон созай барои ми одамое ки мехоҳем ки дар фабрик кор кунен ай тактон бо одам наставнико битиян ёрдам кунанд ина Мадинара тавсия метавам бинависен ватсапшта ҳатман шумо ки биромаде корам мефаҳмонад сразу ай тактон одам метия барои худаш вая выгодная оли шумо фикр мекунед чи баи одам барои мо медода барои ки группаи худаш бақувват мешава худаш одам бисёр дора ай ҳар ҷо ки одам мебия сразу мегирад дар таги шумо мемонад чтоб линияош бисёртар шава бақувват шава номерои Мадинара як бор дига ба хотире ки бисёр пурсидем мемонам бидроем бинависенаш вороны сола ай беовира дарахтои мо қоқ шида буданд единственный выживший дарахт ҳами чия думаешь анҷир ворони бордиста шув наметиям брам дар ворони ягон ҷо не ки маҷбур Пачка рӯзними гудакора бурда будум тамошо ирӯз ними дигаша қатим оварда ақиқа иминои тамошо намерам ягон кор қатӣ ки мебурам баъд гудако мо мегирам қатим каникулай ку моро нигоҳ кунед аҷа чи сабое гирифтем гудакодам ка KFC
Вай, да, ба маза, интересно. Особенно картошка. Мадай нему картошка, я халиш мақулай. Ҳаҷири бенз. Шарафу Испандиёр қатием ози мерем. Пули интернет асфордем. Ирӯз выходной будай. Барои ки 6 ноябр рӯзи конститутсия дар рӯзи кори рӯзи выходной дағал да рӯз душанбе выходной ман гум чува выходной ами хонашин мешда праздникои давлатиро ёд мебароварда фудзонаи ами ашандаем ҳамха одам бисёра KFC яку ҷошҳо кунҷаи стол нест ки бишинӣ ба саздаи омадем не ки ман духтаро чиза кас кадаем роли آخرین بار مکه خورده بودم اومدم خورده همجا خورده بودم نکی مسکو دا بیاد با مزه بوده اما چی دا красный кит да خورده بودیم دوباره رفتیم بیاد با مزه подписчика роли да душанбе روز به روز خراب شده استیانم که خراب شده استیانم که مویی ها میتونم موییش کمتر شده استای اسفنجو را ایرا ناز میبینم Она ищ куриные чунчи, короче, запеченный, малха запеченный, радостными дорами запеченный анеки. С собой кадом бароки на мехран. Ее машина ми барам. Беги. Спаньор бавилка мехран. Науз мебинай спаньор. тамошобино нимекутакора бурдум бода худоё чавону бодил афрӯз биромад ия гала реклама гирифта хонаи биби рафта дар инстаграм ман мегум дилафрӯз ту рекламота намекунӣ мегум ман худам рекламаи фабрика гирифтагим минут ба минут одаме ки беқарора менависа хай мефаҳмонумшона ани всё таки гуфтум дилафрӯз дилчимос манра менависанд и телефон надора ку хай гуфт биё мерем ман гуфтум биё рекламота куна ку я буро не улмайдай ба телефона калон шави дигаро кудакан да планшет бозӣ мекунад рост бара хеле гуфтум имрӯз выходной одам кам добейся добьюсь А я такой, нет, раньше что мы делали? Я такой, да. подписчикои нами зданияи наваҳама видео мекунанд беҳад хушрӯ меколи тайёр нашидем недонам чим чизи сохтаистия прогулка када омадем дилафрӯз дуромад я чӣ гирифт худи я намуд номои биромад жемпир мада ҳамаям ё жемпиран я худи гирифт бо анами таги ҳамиҷа як ҳафта зиёд шуд я чӣ дига гирифтани плоша ҷамъ када буд чӣ гирифтани Долгожданный барабанный гроз сукача. бо пёда омадем ҳамисон яхело мега наз мебинем шаҳра нишон меси яхело ами шаҳра 10 соат нишон надта дидагиам амаҷуша яхело наз мебинанд меган ватана тамошо мекунем меган миллион бурдиянам исмула подписчико ай соати 3 рӯз ма ята влог партофтам ой соат 7-10 шидае на 500 мегабайт гузашта ай 800 мегабайт бовар мекунем ба хотире ки вайфая маҳоли пулша надодам рамунали наорасида оли гуфтем праса пули вайфаятия ана вайфай мо хеле буд аввал 700 сомон буд ай сатурн баъд мо резко 300 сомона 500 сомона да гузаштем ба 300 сомона да не ки ҳами 300 сомона вақте ки ай москва омадам уже кор намекард хоҳарам мегуфт ки ҳеҷ кор накардистай то мехӯрам хеле мегуфт рамуналиам шох мекард бозӣ мекарданд баъд гуфтем хай биё 500 сомаш кунем баъд 500 сомаш кардем ман ҳоли имои наирӯз панҷимаи пулша наспурдам анаку ай интернети симкартаи билайн истифода бурдастем ҳамаха безебайки ҳама қасыстайки антеннамон кор накарда истаёзи
насиб пага мегзаронумша, 6 числа пага мегзаронумша. Агар бишинем рамлали 10 дамеояд, 10 рӯз бигзарам, ам 500 сомон меспорӣ. На он сари вақтам спорӣ, ам 500 сомон. Ана ки влог намегзара. Боло буромадам, болохона. ҳай ҳамин баланди телефона ану мехақам дестам ки ягон мегабайтош бигзара. Чӣ шава? Тезтарак бигзара. Барои ки хела ютубда агар ӯ канал активный набоша, средний боша, дер уже видеоро партои уже одамо хоҳанд тамошо намекунанд. Известный боши он каналҳои зур ва ёро серавно одамо тамошо мекунанд ки бидром чӣ бировардаги ай каналҳои систи мора папуци бигем тамошо мекунанд. Редка ягон 10% подписчикое ки ай пеш ҳастанд тамошо мекунанд, а так папуци тамошо мекунанд бубуроя лентада. Анами соатҳои 5 бегаҳ то хай максимум 10 шави Москва нағзайда видеоро партоӣ. Ба ҳамин хотир ако соат 7 моҳ, значит 5 Москва, ақаллан 7 Москва да гузара. Ман худо мегум, худо ба шукр мегум ки соати 7 Москва да гузара. Беҳад вазъияти бе интернети қин. Ана хоҳарам интернет чанд рӯз надошт. ирӯз вай бинам ки онлайн аст. Куҷои вайфай интернет мегам гузарондум. ва ё симкарта қатъи мегузаронанд, 2 мегабайтош тамом меша. Аммо барои чӣ вайфай кардагем? Мо 3 телевизор ки доштем, ҳар сеш вайфай қатъи нишон медодак. Оз 2 телевизор вайфай қатъи бояд нишон тия, так ҳичи нишон наметиҳанд. Ана планшет 2, баъд телефонҳои ҳар як одаме ки дар ҳамин хона ҳастай ба ғайраи равшану исфандиёр, мақсад телефоношон ҳастай, телефонҳое кор намекунанд, медроянд. Масалан Дилафрӯз ай омадан онҷиянум ай Москва телефон додакша, фақат чӣ медроя? WhatsApp тамом, дига ҳеҷ ҷо. WhatsApp медроя, гап мезана, мебуроя. Всё, хе бигем телефоне ки Instagram хеле ҷо бидроя, не надора ӯ хеле телефон. Маша хай телефон дора. Ана чӣ хеле ки гуфтум, ман вайро хонаи бибиро кардагем. Рамонали мега куҷо куда кораи ҳамин дастур кардӣ? Гуфтум каникул тамом меша, ирӯз 5 3 рӯз дар хонаи биби пестанд. Гӯшҳомо камтар ором шава ба тай дилам. Инаи ҷои моро бинед шавода чӣ хеле ҳамҷода алюмини заводай мантупазак дек чумчи мебурора. Куҷоишда хлеб заводай чӣ булочкаҳои ходоб мебурора. Хай исмаш дига хонаи ҳамсояҳо. Ай баланди хушрӯ метова.